130 нақлиёти буркаш бо зиёда аз 3200 тонна бор шаҳри Душанбе. Инак бо мақсади расонидани кӯмаки саривақтӣ ва дар ҳолату вақти душвор ҳампаҳлӯ будан бо мардуми дӯсти афғон дар заминаи сиёсати башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар асоси супориши фаврӣ оҷилан лавозимоти зарурии рӯзгор, масъолаи сохтмонӣ, маводи сӯхт, аз ҷумла кӯмаки башардӯстона аз қабили хаймаву маводи озуқа омода карда шуд. Тибқи сиёсати башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмаки башардӯстона дар ҳаҷми 3200 тонна аз ҷумла масъолаи сохтмонӣ, маводи ғизоӣ, оби нӯшокӣ, лавозимоти хоҷагидорӣ ҷиҳати мусоидат ба беҳдошти вазъи зарардидагон аз офати табиӣ вилояти Ҳироти Афғонистон омода шудааст. Кӯмаки мазкур тариқи автомашинои боркаш аз ҳудуди шаҳри Душанбе ба роҳ биромада то маҳалли таъинот, яъне ки шаҳри Ҳирот бурда расонида мешавад. ҳамин тариқ дар асоси дастури фаврӣ рӯзи 18 октябр корвони мошинҳои пурбор иборат аз 130 нақлиёти боркаш бо бештар аз 3200 тонна бор субҳи барвақт аз шаҳри Душанбе ҷониби Афғонистон роҳ гирифт. бо дарки ҳолати мураккаб асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои расонидани кӯмаки башардӯстона ба мардуми дӯсту бародаре аз офати табиӣ зарардидаи афғон саривақтӣ иқдом гирифта сохторҳои дахлдори мамлакатро вазифадор намуданд. дар ин замина вобаста ба ин кӯмаки башардӯстона ҷудо шуд ки аз лавозимоти зарурии рӯзгор, катҳои хоб бо ашёҳо, сару либоси зимистона, маводи антисептикӣ, хӯрока аз қабили 200 тонна орд, 20 000 литр равған, 50 тонна шакар ва дигар донагиҳо 60 тонна, оби нӯшокии сиёма 500 тонна, ашёву лавозимоти сохтмонӣ ва маҳсулот барои бунёди манзилҳо, яъне тахта, 1000 тонна семент, 5000 дона болопӯши хонаҳо, шифер ва 1000 тонна ангишсанг чун кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. Чунин иқдоми саривақтӣ нишонаи сиёсати башардӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар рӯзҳои мушкил канори мардуми ниёзманд будани роҳбари давлати Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар ин замина баъди омодасозии пурра корвони мошинҳо бо кӯмаки башардӯстона барои мардуми зарардидаи афғон дар ҳамбастагӣ аз субҳи барвақт аз шаҳри Душанбе сафарбар гардид. иқдоми башардӯстона ва расонидани кӯмак ба мардуми аз заминларза зарардидаи афғон намунаи возеҳ ва самараи неки низоми робитаҳои хориҷии Тоҷикистон аз рӯи услуби дарҳои боз самараи неки низоми робитаҳои хориҷии Тоҷикистон аз рӯи услуби дарҳои боз мебошад ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста бо пешоҳангӣ ва саҳмгузорӣ дар ҳалли мушкилоти аҳолии сайёра татбиқ мешавад. инак намунаи олии тадбирҳои башардӯстона дар заминаи сиёсати раиятпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз кӯмаки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардуми зарардидаи Афғонистон иборат аз 130 нақлиёти боркаш бо зиёда аз 3200 тонна бор ба марзи Тоҷикистону Афғонистон расид. Фахриддин Муҳаммад Юсуф, Бобоалӣ Тағозода, Ихтиёр Дадабоев, Ахбор, марзи Тоҷикистону Афғонистон.